аминҷон шукӯҳӣ. об аз куҷо меояд? повест дар қироати дилшоди раҳматулло. гуфтори якум. моҳи асад. аз ҳама гармтарин моҳ кадом аст? моҳи июл? деҳқонон моҳи июлро моҳи асад меноманд. дар ҳамин моҳ ҳамаи меваҳо мепазанд. дар деҳаи лаклакон бачагон чунин месароянд. дар моҳи асад олу мепазад, мечинем аз он мо сабад сабад. аммо ин суруд ба асад ки ҳоло 6 сола аст тамоман маъқул нест. ба фикри ӯ бачагон гӯё ин ду байтаро барои масхара кардани ӯ месароянд. фақат самад ки ҳамсоли асад буда онҳо ҳамсояи девордармиён мебошанд, ин сурудро намехонанд. бинобар онҳо дӯсти наздиканд ва ҳама вақт ҳамроҳ бозӣ мекунанд. асаду самад бачаҳои хеле қобил ва дидадаро мебошанд ва онҳоро ҳама вақт падару модарони бачаҳои шуху якрав ба фарзандони худ ҳамчун намуна нишон медиҳанд. имрӯз аз пагоҳ ҳаво хеле гарм буд. дар ҳавои гарм аз ҳама машғулияти форамтар чист? албатта оббозӣ. самад монанди ҳаррӯза ба ҳавлии асади ноомад, аммо дар ҷӯй об набуд. бинобар онҳо дар болои қуми нами ҷӯй нишаста ба оббозӣ машғул шуданд. дар болои қум кӯчаҳои нав, каналу ҷӯйборҳои нав месохтанд. сагчаи гӯшбуридаи асад ки номаш ҳам калта буд, ба бозии бачаҳо нигоҳ карда гӯё дилаш танг мешуд ва ҳар боре ҷастухез карда онҳоро ба даводавӣ даъват мекард. аз байн қариб 1 соат гузашт. ногоҳ шилдири об ба гӯш расид. асаду самад ҳарду беихтиёр ба ақиб нигоҳ карданд. ура! об омад! хурсандона фарёд карданд онҳо ва зуд куртаҳои худро кашида даруни об давидан гирифтанд. ба калта ин кори бачаҳо хеле маъқул шуд. мурғҳое ки дар таги анор якпоя рост истода пичир кунон ба ҳам гӯё суҳбат мекарданд, аз ғалоғулӣ ва ҷастухези калта хусида ба тарафи ҷӯ нигоҳ карданд. мурғҳо махлуқи хеле аҷибанд. ҳаво ҳар қадар гарм шавад ҳам онҳо обозӣ кардан намехоҳанд. барои чӣ мурғҳо обозӣ намекунанд? пурсид самад. метарсанд ки либосашон тар мешавад, ҷавоб дод асад. охир ҳаво гарм, зуд хушк мешаванд. биё ба онҳо обозиро ёд медиҳем. сонӣ мурғобиҳо бар ин обро ки диданд ба об даромадан мегиранд, маслиҳат дод самад. аввал ба хурус ёд додан дар кор. хурус раиси онҳо. агар вай сар кунад, дигар мурғҳо ҳам ёд мегиранд, илова кард асад. ин фикр ба ҳардуи онҳо маъқул шуду зуд аз паси хурус давиданд. хусусан калта бо завқи тамом хурусро пеш мекард. аммо доштани хурус кори осон набуд. бачаҳо аз даводавӣ монда шуданд. ҳатто калта забони худро як ваҷав берун бароварда тез тез нафас мегирифт. хурус ганда бефаҳм, мурғи чипорро медорем, таклиф кард самад. асаду самад мурғи чипорро зуд дошта оварда ба об ғӯтонданд, аммо мурғ ба ин кор ҳеҷ розӣ набуд ва болу пар зада доду фиғон мекард. хурус ба болои танӯр баромада болҳои худро ба ҳам зада овозҳои гуногун мебаровард ва гӯё тамоми мурғҳои деҳа ва одамонро ба ёрӣ даъват мекард. асаду самад ба оббозӣ доштани мурғи чипор машғул буданд, аммо доду фиғони мурғҳо модари асадро водор кард ки бо дасти хамиролуд аз айвон берун барояд. вай дар он ҷо хамир мекард. аҳа, ин чӣ номаъқулӣ? гуфт ӯ кори асаду самадро дида. чаро мурғро азоб медиҳед? сар диҳед. мо мурғро обозӣ медорем, аз гармӣ мурда истодасту обозӣ намекунад, гуфт асад. мурғ моҳӣ не? хола, мурғ обозӣ накунад баданаш чиркин намешавад ми? пурсид самад. модари асад табассуме карду гуфт. не, вай баданашро бо хок тоза мекунад. хокбозии вай оббозию оббозияш ҳам хокбозӣ.
бачаҳо мурғро сар доданд. вай зуд болу пари худро афшонда ба назди хурус давида рафт. хурус бошад дар атрофи вай чарх зада қутқуткунон гӯё мегуфт: ана дидӣ, ман модари Асадро ҷеғ зада туро халос кардам. ман набошам ҳарром мемурдӣ. модари Асад боз ба айвон даромада рафт. дар ин вақт мошон як калла муши калонро аз куҷо дошта омада дар болои заминкан бароварда хурд ва бо кайфи тамом мӯйлабҳояшро лесидан гирифт. биё мошонро бозӣ медорем, гуфт Самад. бачаҳо аз паси мошон давиданд, аммо калта аз паси мошон давидан нахост, чунки вай аз мошон метарсид. ҳамин хел баъзе бачаҳо аз гурба метарсанд ё натарсанд ҳам, бо онҳо ҳазлу шӯхӣ кардан намехоҳанд. мошон аз одам намегӯрехт. Асаду Самад ӯро зуд дошта ба лаби ҷӯй оварданд, аммо мошон ҳам ба об даромадан намехост. бинобар ин Асад аз ду пои пеш ва Самад аз ду пои ақибаш маҳкам дошта ба об ғӯтонданӣ шуданд. мошон аз нияти бачаҳо пай бурда якбора бо тамоми қувват зур зад ва дасти Асаду рӯи Самадро харошида хуншор карду халос шуда гӯрехт. Асаду Самад баробар гирьяро бардоштанд. калта бошад бо ду пои ақибаш нишаста чашмонашро милт кунон ба онҳо нигоҳ мекард ва гӯё мегуфт: нагуфтам ки ба лаънатии мошон кордор нашавед, вай ҳазлро намедонад. овози гирьяро шунида боз модари Асад аз айвон давида омад ва аз воқеа огоҳ шуда ба ҷои ин ки мошонро коҳиш кунад гуфт: аҷаб кардааст, ҷудо хуб шудааст я. кӣ ба шумо ёд дод ки гурбаро оббозӣ доред? ана ҷазоятонро дидед. кай ақли шумоён медарояд? бо ин аҳвол соли оянда чӣ хел ба мактаб меравед? одам ба гулҳо, ба ниҳолҳо бояд об диҳад, на ин ки гурбаи мурғро оббозӣ дорад. ба болои сӯхта намакоб гуфтагӣ бар ин модари Асад ҷойҳои гурбахарошидагиро шуста ёд молид. Самад бо лабулунҷи овезон ба хонаашон рафт. Асад бошад ба мошон ки ба лаби бом омада минг мекард мушташро нишон дод. калта ҳам тарафи Асадро гирифта 3 бор ба мошон ав гуфт. мошон бо Асаду Самад ҷангӣ шуд. идома дорад.